дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Қубодиён 40 довталаб барои рақобату пирӯз шудан ширкат варзидаю миёни ҳам сабқат карданд. Дақиқан озмуни мазкур тавонист ҷавонони ҳунармандро аз тамоми гӯшаю канори ноҳия гирд оварад. Зеро иштирокчиён хуб ҳунарнамоӣ кардаю маҳорати баланди овозхониву навозандагии хешро назди аъзои ҳакамон нишон доданд. дар воқеъ ташкили чунин озмунҳо барои ҷавонон ва истиқоматкунандагони махсусан ноҳияҳои дурдасти кишвар як имконияти хубе баҳри рушди ҳунару малака мегардад. дар озмуни имрӯза асосан онҳое иштирок намуданд ки ҳунару маҳорати баланд доранд, аммо барои истеъдоди худро муаррифӣ кардану пешкаши мардум гардонидан имконияте надоштанд. озмуни имрӯза бошад барои онҳо як шароити хуберо фароҳам овард, то худро муаррифӣ карда ҳам сазовори ҷойҳои намоён гарданду ва ҳам роҳхат ба даврҳои баъдӣ озмун гиранд.